тавсия медиҳем ки барои тоза кардани закашу заборҳо ва обшӯйкунии заминҳои шӯршуда деҳқонону кишоварзон яъне ки камари ҳиммат банданд, чунки гирифтани ҳосили баланд ҳам аз яъне ки омилҳои беҳдоштии замин ба ҳисоб меравад. Агар ки замин хок шӯр шуда бошад, дар дараҷаи шӯрнокии паст бошад, қариб 20-30% ҳосилро деҳқон аз даст медиҳад. Агар дар дараҷаи шӯрнокии миёна қарор дошта бошад, қариб 50% ҳосили ҷаҳатҳои кишоварзиро деҳқон аз даст медиҳад. Барои ҳамин вақти он расидааст ки дар давраи ҳамин тирамоҳи зимистон бояд ки тамоми кишоварзон яъне ки чораандешӣ кунанд нисбати яъне ки омилҳои беҳдоштии замин. Мо тавсия медиҳем ки дар тамоми минтақаҳои ҷумҳурӣ яъне ки гуфтем ки обшӯйкунии заминҳои шӯрро яъне ки шурӯъ кунанд. яъне ки обшӯйкунии заминҳо вобаста аз таркиби механикии хок замонида мешавад. Агар аз таркиби хокҳо яъне ки аз таркиби механикии хок вазмин бошад, дар он ҷо меъёри обшӯйкунӣ яъне ки дучанд карда мешавад ва аз заминҳое ки онҳо гилхоки сабук миёна ҳастанд, дар он ҷо меъёри обшӯйкунӣ ҳам яъне ки пасттар монда мешавад. яъне ки дар минтақаҳои бигем ки вилояти Хатлон тавсия медиҳем ки дар заминҳое ки дараҷаи шӯрнокиашон паст ҳастанд, бо меъёри 1,5-2 ҳазор метри куби дар 1 гектар заминҳо дар 2 давра яъне ки обшӯй карда шаванд. Дар заминҳое ки дараҷаи шӯрнокиашон миёна ҳастанд, яъне ки меъёри обшӯйкунӣ аз 2,5 то 3 ҳазор метри куби дар 1 гектар яъне ки барқарор карда мешавад, яъне ки об ворид мекунад ба замин. ин ҳам 2 маротиба ба тарзи қаторӣ гузаронида мешавад. ва аз заминҳое ки онҳо аз гардиши кишоварзӣ берун мондаанд ва шӯрнокии дараҷаи баланд доранд, онҳоро мо ба тарзи яъне ки хеле ки шолиро киш мекунем ба тарзи пал. аввал пал кашида онҳоро пал мекашем, баъд бо меъёри яъне ки дучанд 5-6 ҳазор метри куби дар 1 гектар то 3 маротиба метавонем ки дар минтақаҳои Хатлон обшӯй кунем. дар минтақаҳои вилояти Суғ бошад, чуне ки дар онҷо заминҳои яъне ки санглох бисёр ҳастанд, таркиби механикии хок ҳам санглох аст, ҳам гилхок ҳастанд, сабук ҳастанд, дар он ҷо яъне ки меъёри обшӯйкунии заминҳо яъне ки аз 1,5 то 2 ҳазор метри куби дар 1 гектар яъне ки гузаронида мешавад то 2-3 давра, то дараҷае ки дараҷаи шӯрнокӣ яъне ки аз замин яъне ки нест карда. вақте ки дар замин намак нест, албатта дар ин заминҳо бо риояи омилҳои кишгардон, бо риояи омилҳои дуруст истифода бурдани нуриҳои органику, нуриҳои маъданӣ мо ҳосили баранди ҷаҳатҳои кишоварзиро яъне ки гирифта метавонем.